агентии омори назди президенти ҷумҳурии Тоҷикистон бо мақсади муайян намудани сатҳи зиндагии аҳолии кишвар ҳар сол дар доираи тадқиқоти бюҷети хонаводаҳо дар 3000 хонаводаҳои кишвар тадқиқоти бюҷети хонаводаҳоро мегузаронад. Мақсади асосии ин тадқиқот ин муайян намудани сатҳи зиндагӣ, махсусан муайян намудани сатҳи камбизоатӣ дар кишвар мебошад. аз рӯи маълумотҳои охир дар соли 2014 яъне ки фоизи камбизоатон дар ҷумҳурии Тоҷикистон 32% аҳолиро ташкил медиҳад ва агар ки дар муқоиса нисбат ба солҳои қаблӣ гирем, агар танҳо дар давоми 10 соли охир сатҳи камбизоатӣ аз 57% соли 2003 то 32% яъне пас фаромадааст ва аз давоми 2 соли охир, яъне ки сар карда аз соли 2012 ва 2014 ки тадқиқоти бюҷети хонаводаҳо мунтазам барои баҳодиҳии сатҳи камбизоатӣ гузаронида мешавад, сатҳи камбизоатӣ ба андозаи 4.5 банди фоиз пас фаромадааст. ин шаҳодат медиҳад аз беҳтар шудани вазъи иҷтимоии иқтисодии хонаводаҳои аҳолии кишвар.